Ассалому алейкум духтаракои хушрӯзсозии нағзани саломатӣ хубай боз ҳам пеши стора омадем. Ассалом, грандиозни акция дар ҷои стора. Нигоҳ кунед, ана михе курткачои фасони хушрӯра чанд сум кардӣ? Диден духтаро чихе акцияи зур. Беҳтарин акция барои шумо тамошобинон 80 сомон. Ина марҳамат 80 сомона. Ина марҳамат бинед чихе хушрӯчаян. Кадомеша мегирен 80 сомонӣ. Бо касе ки омада наметона бинависен стора худаш шумода доставка мекуна. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза дуюм қатор ҷои стора. Ҳама медона ҷои стора. Бо ба ҳар ҳол я бори дига суроғашама шумода такрор кунам. Нигоҳ кунед, вариант хеле зиёда. Ба ҳамаша айпачкок шуде, на? Ина нигоҳ кунед. Духтаро ҳамаша айпачкок шуда распродажа кардагия. Мана ира бинен чихе хушрӯвай варианташ. Подростковидам нағза кай тамошобино. Ина мисол духтаракои калонам гиран хушрӯ 80 сомон варианти беҳтарин 80 сомонӣ. Бинен чихе хушрӯане. Мана ина ҳамаи ҳамино диден пачка пачка тамошобино ҳамаша 80 сомон. Доставка доран тамошобинони азиз. Марҳамат муроҷиат кунед сторада. Мо шумода мефаҳмона. И хеле акция ҳар рӯз намешава. Барои авай аз акция истифода баред. Курткача маҳқулайтона беостинак маҳқулай дароз калта ҳамаша 80 сомон кардагия стора барои шумо подписчикони азиз. Ва духтарако нигоҳ кунед 150 сомон кардагия стора. Ана михел халатакои фасона брукошон катиян бо бовар мекунед. ҳамха хушрӯан мана марҳамат беҳтарин нарх 150 сомон новинка. Дар асл 250 сомон буда, на ино? 250 сомон 1 гирам кам накардам. Сразу 150 сомон аксия. Ай пресс кандем сразу аксия сардем. Ина диден духтарако марҳамат касседа дар кора ира бинен хучхо хушрӯчаян 150 сомон. Бо хутон агар омада натонен бинависен доставкатон мекунан. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 8-ум дарвоза дуюм қатор ҷои стора. Ҷои стораро ҳама медонам. Бо баҳаролия бор дигар суроғаша такрор кунем. Ана двойкачои фасонам 150 сомон шид сангчои Сваровски доранд. Духтаракои азиз бинен чихе хушрӯан. Ишаишда фасона ишаишда фасон мана ҳамаш хушрӯ ҳамаш бори оригинал барои шумо дар ҷои стора 150 сомон. Двойкачаи фасон гирифтанӣ бошен. Мана марҳамат пеши стора биёин. Ҳар он чизе ки мебинен ина диден 150 сомон шид. Мана ҳамҷа чизе ки дидестен дар навор ҳамаш 150 сомонӣ. Як чизи дигар тамошобинони азиз вақте ки мебиёен пеши стора гап занен ки дар навор дидем 150 сомон барои ки нархи бозор дигарай омаден ҳатман гап занен. Мана бозорда 200-250 мефурӯшанд. Лекин омаден шумо гап занен ки 150 наворда дидем 150 сомон метиян шумода. Марҳамат ина диден двойкачои қади дарозам 150 сомон кардан. Мана диден чихе хушрӯ ҳамаш 150 сомонӣ. материалошон хушрӯе ҳаст ки ай пеш бо биён як бурак бинен да духтаро маъқултон мешава. Мана расветкои фасон расветкои хушрӯ ина ҳамаш бори навай диден двойка халат чизе ки мебинен ина хушрӯаи цветшам шоколаднови расветкашаи духтарако багати цвет ҳози амира ҳам ипека ҳам бархта аями цвет гирифтаистиян. Ина халат ҳам ҳаст. почиҳошонам сангзадагӣ будай. Диден духтаро чихе хушрӯ размеро ҳастай бинависен бо шумода мефаҳмонана. Духтарако бовар мекунен инами двойкачои хушрӯра 100 сомон кардай стора. марҳамат нигоҳ кунен чихе фасончаян 100 сомон. марҳамат касседа дар корай доставкара мекунан. ира бинен чихе материалш фасонаки хушрӯ 100 сомон. и ангоркачоям 100 сомонӣ шидагиай. ҳозир то охири навора тамошо кунед интихоб зиёдаи ҳамаи ҳамино 100 сомонӣ. мана расветкоша бобинен брукошо надиден кушоди хушрӯай брукошон диден
фасона бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор ҷои истора духтаро ина аксияи беҳтарин рафта истодай и кардиганам 100 сомон и қахшруай кардиганако нигоҳ кунед духтаро 100 сомон манай куртоям 100 сомони диден туркиян 100 сомон и 6 фасон и 6 фасон духтаракои хушрӯ аксияи истораро мепурсиден марамат биёен аксияи беҳтарин рафта истодай уна болопушора диден спорт стил 100 сомон ана иноям 100 сомон турецки куртои дарози хушрӯ 100 сомон ягон ҷудаи нарх нестай ҳатман пеш истора биёен духтаро аксияи беҳтариная тамошобино агар наворда хушрӯ надида бошен муроҷиат кунед бо шумода мефаҳмона сурат мепартоян интихоб кунед доставка доранд духтарако успед кунед ина куртои дархоститон бо омад 150 сомона аксия рафта истай бренди зафнараям хушрӯяй ки тамошобино ира бинен стора ҳамаи ҳаминора 150 сомон карда буд ҳозирам 150 сомон ина касе ки успед накарда буд удаф ина биёен боз ҳам овардагиай каседа нарасид биёен 150 сомона аксия боз ҳам дар ҷои стора ҳастай бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор ина ёд войкачаан диден куртаи базаи хушрӯ дора бо айболош намхе безрукавкачаи кожаный дора диден чихе хушрӯай вая бо ҷудогона мешава ки пушен ана баъд ина ёям 150 сомон диден чихе хушрӯчаан чанд намудуш ҳастай мана чизе мегирен 150 сомон диден ҳамаи ҳам 150 сомони тамошобинони азиз интихоб зиёдай пеш стора биёен бо бинен хитон маҳқултон мешава касе омада наметона бинависен доставкатон мекунанд ина ирам хушрӯа 150 сомон диден фасониша ина марҳамат и 6 та хушрӯ 150 сомон ишам диден аллакай сезони амино омадестай духтарако вариантои баҳорона дар кор боша биёин стора ҳама намуча овардай ва ира бинен чихе хушрӯ як дона мондай некем 150 сомон кардигани туркӣ диден чихе хушрӯ духтарако 150 сомон каседа либосои арзон хушрӯ бо сифат дар корай ҳатман пеш стора биёен омада натонен нависен хучон доставка мекуна имрӯз аксияи калон сар додагиаи стора аз 80 сомон сар мешава нархошон марамат биёен духтаро ина тамошобино анами намуд куртора ҳами қапирсида буданд бисёриёда нарасида буд марамат стора бо овардаитона диден чихе хушрӯчаян нархошон чанд сом 200 сомон духтаро вилветои оригиналай бинен танана ҳам хушрӯ меиста капюшонша свободна мекунен беҳад хушрӯай барои зеб нестай капюшонаш бисёр чизо капюшонашо намешава ку сардабаста ана инора бинен чихе калони кушоди хушрӯай беҳад фасонча мана 200 сомон рангоша бинен чихе хушрӯ ишаишда фасон 200 сомон бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор ҷои стора ана ишам модели фасонакай нигоҳ кунед духтарода тигровка материалаш королевский бамбукай мана марамат каседа дар корай и стилшам духчам хичам беҳтаринай 200 сомон духтарако дар кортон боша бинависен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор ҷои стора баъд корейский велюра корейский велюр и оригинал шай 450 будан ко ҳамин намуд оригиналош ай бо паделкашам ҳастай духтаро марамат ёра чанди кади ай пеш блески хушрӯ доранд мана 200 сомон бо хитон диден духтаро мебинен материалаш аҷоиботай сангчош тоза мана сангошон сваровски 86 то 60 размер ҳаста ина каседа дар кораи духтаро сторада муроҷиат кунен доставкатон мекуна мана ҳамин ламирашам ҳаста ина корейский велюршам ҳастай уш арзонтарай сифаташ дигарай тамошобино бо биёин хитон бинен бозора муқоиса кунен и чия қахшрӯ бархат бориная ира бинен натуралкай ку тамошобино ранги королевский бархат метова ина ози ёшам нишон мете мана 200 сомон мараман нигоҳ кунедам қабблеск дора 86 то 52 размерош дуруст мегира афсус ки наворда блескои ҳамина омадеста лекин духтаракои хушрӯ ику медонед ранги королевский бархта я намуд блески фасон дора ай пеш мана марамат биёен бо як бурак пушен бинен интихоб кунен ё нависеншона доставкатон мекунанд бинен
مرمت رقم استوره هست در روی اکران. برای معلومات بیشتر مراجعت کنین. باقی سلامت باشین. خیر تا نوارهای آینده.